сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар ноҳияи хӯросон бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 маркази хизматрасонии шоми хӯросон ва шӯъбаи таваллудхонаро мавриди истифода қарор дода бо рафти корҳои сохтмони бозори рамзи хӯросон шинос шуд. мавриди зикр аст ки бинои қаблии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 дар деҳаи ҳақиқати деҳоти ғалаобод соли 1970 сохта шуда буд. дар муассисаи таълимӣ 390 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шудааст. зиёд гардидани шумораи хонандагон, кам будани синфхонаҳои таълимӣ ва вайрон гаштани иншоот ба мушкилоти асосӣ мубаддал гашт. инро ба инобат гирифта ба бунёди 8 синфхонаи иловагӣ иқдом гирифта шуд. дар як муддати кӯтоҳ синфхонаҳои иловагӣ мутобиқ ба талаботи замон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. минбаъд омӯзгорон бо истифода аз шароити фароҳамгашта имкон пайдо менамоянд ки сатҳи таълиму тарбияро баланд бардошта ҷавононро дар рӯҳияи худшиносию ватандӯстӣ, омӯзиши илмҳои муосир ва интихоби роҳи дуруст тарбия намоянд. ман аз номи ҳамаи омӯзгорон, занон ва модарҳои ноҳияи хӯросон сипос ва миннатдории хешро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, сарвари оқилу фарзона, роҳбари адолатпарвару хиратманд, меъмори бинои давлатдории миллӣ, ҳомии манфиатҳои давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам. ҷаҳонишавии наврӯзи оламафрӯз ва ба гардишу чархиш даромадани чандин иду суннату анъанаи вижаи мардумӣ дар саросарии муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. эҳёи қасри миллату кохи сомон, кохи наврӯзу наврӯзгоҳи бузург, китобхонаи милливу осорхонаи миллӣ, боғи ираму боғи пойтахт, боғи ваҳдату боғи хоҷа камол, боғи рӯдакиву боғи айнӣ ва чандин қасру кӯшки навину деҳкадаи нозанин, иқоматгоҳи ибодатхонаи муҷалло, табобатгоҳу осоишгоҳи биҳиштосо, варзишгоҳҳои муҷаҳҳаз, мактабу интернатҳои президентӣ ва ғайраҳо ободиву обидаҳостанд ки дар ҷоеву маъвое ҳамто надоранд ва дигар бора соҳиби фару фарҳанги хусравӣ будани моро ба оламиён муаррифӣ менамоянд. бо ифтихору қаноатмандӣ иброз медорам ки даврони соҳибистиқлолӣ барои мардуми сарбаланди мо давраи саъю кӯшишҳои ватандӯстона, заҳмату талошҳои созанда ба хотири ҳифзи истиқлолу озодии Тоҷикистон, пешрафти давлат, ободии ватан ба ҳисоб меравад. дар 30 соли истиқлолияти давлатӣ 3240 муассисаҳои таълимӣ барои 1,400,000 хонанда сохта ба истифода дода шудааст. ҳанӯз ин иқдомҳои нек идома ёфта имрӯз дар ноҳияи хӯросон дар деҳаҳои эшма, даҳана ва ҳақиқат муассисаҳои таълимиро сохта ба истифода доданд. зимни мулоқот бо хонандагон ва омӯзгорон таъкид гардид ки дар замони соҳибистиқлолӣ соҳаи маориф яке аз соҳаҳои афзалиятнок қабул гардида дар ин давра 3240 муассисаи нави таълимӣ барои 1,400,000 хонанда сохта ба истифода дода шуд ки ҳамаи ин дастовардҳо самараи сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб меравад. маркази хизматрасонии шоми хӯросон дар ҷамоати шаҳраки Обикиик дар шафати роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар ҷойгир буда аз 2 ошёна иборат мебошад. дар ошёнаи якум нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти гуногун, сартарошхона ва дар ошёнаи дуюм нуқтаи фурӯши мебел ҷойгир мебошад. иншоот бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ Ҷурабоев Сафаралӣ бунёд гардида пас аз ифтитоҳ 6 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гаштанд. сохтмони бинои шӯъбаи таваллудхона дар назди беморхонаи минтақавии рақами 6 дар деҳаи меҳнати деҳоти ҳилолӣ соли 2021 оғоз гардида буд. то ин дам шӯъбаи таваллудхона мавҷуд набуд ва аҳолии деҳот масофаи зиёда аз 10 километрро тай намуда ба маркази ноҳия мерафтанд. бинои навбунёд аз як ошёна иборат буда дорои ҳуҷраҳои зарурӣ ва технологияву таҷҳизоти муосири соҳавӣ мебошад. бозори рамзи хӯросон дар деҳоти Садриддин Айнӣ бо саҳми соҳибкорони ватанӣ бо ҷалби 120 нафар коргарони маҳаллӣ бунёд карда мешавад.
иншоот дар масоҳати 4 гектар замин сохта шуда, бинои асосӣ аз 2 ошёна ва 50 нуқтаи савдо, инчунин дар саҳни он 9 соябони савдо ва 3 таваққуфгоҳи нақлиёт ҷой дода шудааст. саҳни иншоот ва соябонҳои савдо дар майдони 2000 метри мураббаъ сафолакпӯш ва роҳравҳо дар майдони 500 метри мураббаъ бетонпӯш карда шудаанд. сохтмони иншоот соли 2019 оғоз гардида, бо мавриди истифода қарор гирифтани он 800 ҷойи кории нав таъсис меёбад. дар маҷмӯъ ба хотири истиқбол аз ҷашнҳои миллӣ, раванди бунёдкорию ободонӣ дар ноҳияи Хуросон бо маром идома дошта, сокинон бо ҳисси баланд талош доранд ки бо беҳтар намудани инфраструктураи ноҳия дастовардҳои худро дар самти ободу зебо гаштани як гӯшаи диёр афзоиш диҳанд. ҳамчунин сарвазири мамлакат бо фаъолияти хоҷагиҳои кишоварзӣ шинос шуда, дар маъракаи ниҳолшинонӣ дар шоҳрои Душанбе Бохтар иштирок намуд. маврид ба зикр аст ки дар ноҳияи Хуросон ба хотири мақсаднок истифода намудани замин, имрӯзҳо сокинон дар саҳро бо истифода аз техникаву механизми соҳавии дастаҷамъона фаъолият доранд. истифодаи роҳу усулҳои муосири парвариш, дастрас намудани ниҳолҳои ба маҳал мутобиқ ва фаъолияти пайваста ба нашъунамои хуби ниҳолон замина гузоштааст.